салом алейк намегирӣ? Во алейкум барсалом. Ба ҳамаи шумо салом. Салом ба мардуми Москва. шаби шумо нест. Ташаккур. сози апа хубӣ? Раҳмати калон. Шаб бахайр шумо дам. Шаби шумо ҳам бахайр. Вы красивая. Спасибо большое. In from Iran. Салом ба мардуми Ирон. Як суруд хонед апашка. Рости гап ҳар боре ки мегуфтен ки суруд бихон ба садои зинда, ман аз хонаи шуморо рад намекардам, вале камтарак чӣ мегӯянд, қиртақом дард мекунад, наметавонам. узри зиёд. Ман шуморо дӯст медорам бисёр. Ташаккури зиёд. Манам шуморо дӯст медорам. Во алейкум барсалом. Салом апаҷони ман. Салом салом ба ҳамаи шумо. салом апаҷонам. Салом. қаду бастад ба мурам. чашми мастад ба мурам. карантина чӣ хел гузарондестен? ранги шумо, ранги ҳама дар хона. писарчаҳотон созанд. писарчаҳом худоро шукр созанд, дар хона бозӣ доранд. апачон метавонӣ гуфта ки чӣ ғарм ба чӣ рафта будӣ? чӣ хел ғарм ба чӣ рафтем? ғарм ба мошин ё ки барои чӣ рафтум? яъне меҳмонӣ рафта будем. ғарм. ман мухлиси шумоям, аммо ма бахши зиёд успед накардестам хонданда. апаҷон сурди зиқӣ хонед. бе ҳамин рамози ҳама мардум зиқqa, морам зиққем. барои ҳаме якбора зиқ накунам амара барои сурдои зиқӣ. шумо ҳам карантиндаен? бале, мо ҳам карантинда. салом. Ва алейкум салом. зиқ шид дар карантин закаси туй нест. барои закаси туйё зиқ нашидем. барои нотинҷии дунё зиқ шидем. туй важне нестай барои мара. худо тинҷира бута ки ба дидани ёру дӯстомон бирасем. ай ҳамин хонашинира гуфти гапо зиқ шидем якбора. салом аз Москва, Зулайха боно. ва алейкум салом. апа қада чандае? чанд қа? рости гап қада майда кайне ки аниқ намедонам чандае. фарҳод дарё канда сурди нав барои коронавирус. бале, гӯш кардам оҳанги Фарҳод дарёра барои коронавирус хондай. бисёр хушрӯ хондай. муҳайёҷон салом. хушрӯи трам хушрӯи ҷони ман. имрӯз ба шахсони зодрӯздори касе ки имрӯз зодрӯз дорад, зодрӯзаш муборак шава, садсола шава. худованд умри дрози пурбаракат бина. ина ба дидани апаҷон кани ширинакон дар утоқшон бозӣ доранд. салом Зулайхоҷон. ва алейкум салом. шумо душанбедаен? бале, дар душанбе дар хона. сози хуби гап нест дар туйё нахонид. раҳмати калон аз аҳмадҷон, мухлиси шумо. саломат бошед аҳмадҷон. саломатон хуба? красав. чикор мезан? худо ба шукр. мумкин аст апаҷон як борак хезен аз ҷоятон. акиҷа ба фикрам дар саҳна нестам ку иҷозатам буден камтар гап занам. раҳмат апаҷон. ира ма ҳамчун саломат бошед. бахши зиёд успед накардистам смсатона хонданда. чӣ мехӯрен? иқа хушрӯен.
рости гап намедонам ҳамин чизе ки шумо мехӯред амро хӯрокҳоя бичинӣ як байт хона па узр наметонам садом бисёр ва мариз шудагия доб кунед мара илтимос зулайхоҷон илтимос ҳамин рафторатона идома диҳед мо бисёр сарояндаҳои дунёро мебинем бисёр саломат бошед кӯшиш мекунем ки ҳамеша ҳам ба одобона суҳбат кунем ва ҳам салом ба мардуми Сочи як бор канапаҷон Зулайхо магазин харид кунӣ биё магазини куҷо биё биё бирён кардем ҳама каса ифтор кунем саломат бошед оли мехонӣ зиқ наша не зиқ нестам худора шукр созм привет салом апай Зулайхо салом созен Зулайхо раҳмат созем худора шукр суханои хушрӯ дорен Зулайхоҷон раҳмати калон рӯза дорен албатта рӯза дорам намебинед хароб шудам духтари калон шудайку духтари калон шудем як дақиқа узр мепурсам юзорсиф мараша минут جمع افریقا گیرانه که ای مایلی اینا نگاه که جدا ازبستان یا بسم الله انا جون ایجا بخیره بی سلام بگو السلام بگو میره چی با میشینیم ایجا بشخه میره آخه میغلطی بچه جون میغلطی اوه خیلی بشیم جا بخشی زیاد سلام از ایرکوت سالی 2018 سلامت باشین یوزارسیف بچه جان میغلطی از سالی بچه یوزارسیف بخرمون میغلطی اوخی نکی خیلی بشی جدا سلام بگو اولی جدا سلام چی میخوری؟ بگو کی دادا بگو اوچا آکاش موماش یوسف ایزاد молодец چه کفر تو بچه جون چی میخوری؟ پیستا میخوری؟ بو چی میخوری؟ پیستا؟ اما بخورم طلا بگو السلام خای کسینی آدمو خای کسینی تلفنی ما تاریک ماه خای که ما بگو молодец میشین یکم جا ما برام جا بشینم گپ زنم آخی نراوسم میغلطی اینک بچه داری هم قین خولیگم پدرش کیه؟ پدرش یک مردک خوب این آخی نک بچه هم خیلی برم بر تو بیا جا ما ترا برم بسپرم داو کنه که تو مرا نمیمونی گپ زنی ها میمردم شاه سالک ده دیدن یوزارسیف چی خیلی مرا غمی تا بچه گنده ها بیا مرا مچکه
کمارا کوخی